таҳхонаҳои биноҳои баландошёна дар душанбе ки анбор буданд бо дастури мақомот холӣ карда мешаванд. ин амр ба хотири таъмини амнияти сокинон ва ҳам бехатарии хизматрасонии коммуналӣ гирифта шудааст. таҳхона ва болохонаи биноҳои баландошёнаро дар 20 соли охир сокинон бо қулфу калидбаста дар он ҷиҳози нолозимии худро нигоҳ медоштанд. ҳамакнун сокинони биноҳои баландошёна таъкид шуданд ки дар зудтарин фурсат бору буғчаи худро аз таҳхонаҳо берун кашанд. Зарагул 44 соли охир дар пойтахт зиндагӣ мекунад ва мегӯяд бо сабаби хурд будани манзилаш яке аз ҳуҷраҳои таҳхонаи бинои истиқоматиашро анбор кардааст. тоза мекунем ягон даркон нашуда ки бурда мемонад. Роста сексия худатон медонад бача ҷонам. Куҷо монем? Берим бомонем дудуда мерад. бархе аз сокинон ин тасмими шаҳрдориро барои тоза нигоҳ доштани таҳхонаи бинои истиқоматиашон зарур медонанд. масъулини идораи коммуналиву манзилӣ иддаои сокинонро ки гӯё баъди тоза ва берун кашидани ашёи онҳо таҳхонаро аз дасти онҳо мегиранд рад мекунанд. онҳо мегӯянд бо он ки баъди солҳои 90 хонаҳо дар биноҳои баландошёна хусусӣ шуданд, вале бому таҳхонаи биноҳо моли давлат боқӣ монд ва моликияти умумии истиқоматкунандаҳо дониста мешавад. ситоди шаҳрӣ дар ноҳияи Сино аллакай қисме аз таҳхонаҳои биноҳоро аз ашёи зиёдатии сокинон холӣ кардааст. ба гуфтаи масъулин, далели дигари ин тасмим ба хотири насби қубурҳои оби гарм ки то моҳи октябр анҷом меёбад гирифта шудааст. як далели дигари берун кашидани бори сокинон таъмини амнияти онҳо аз сӯхтору ҳодисаҳои нохуш гуфта мешавад. сими свет гузаштага ки мисол замикани мета мечаспа пахтада ё ки хай мисол ягон чизи агар лозимиша боша масалан шакарша мемона ёки ордша мемона ҳамчун склад и доми умумия як ҷош не як ҷош кафиданаш мумкине баъд норозӣ мешава ки мана турба кафида шумо сари вақт наомаден соз накарден шакари ма вайрон шид ки товони ира меда. ба гуфтаи масъулин бояд таҳхона холӣ аз ашёҳои нолозим бошад ва кормандони коммуналӣ дар вақти сар задани ҳодисаи нохуше озодона вориди он шуда корҳои таъмириро анҷом диҳанд. вале ба гуфтаи масъулин калиди хонаҳо дар дасти сокинон буда на дар ҳама ҳолат ба гуфтаи онҳо боз кардани дари таҳхонаҳо ба осонӣ даст медиҳад. сокинон дар навбати худ иддао доранд ки бо бастани дари таҳхонаҳо онҳо то имрӯз намегузоштанд ки он ҷо ба як партовгоҳ табдил ёбад ва тамоми қубуру хатҳои барқ кандаву дуздида шавад.